Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарон ва хоҳарони азиз, моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак шавад. Имрӯз рӯзи якуми моҳи шариф аст. Худованд ба ҳаматон қувват дад ки ин моҳа тӯли 30 рӯза кӯшиш кунед ки ҳама рӯз шаб бигирем. Ана гуфтанӣ ҳастам ки бениҳоят SMS дар WhatsApp менависед, дар Instagram ё ки дар YouTube менависед ки илтимос кори занона. Ина бародарое ки мақсад бародар ёки ҳамсар бародаро мешавад ко ҳамин апа муроҷиат апаи шоира номеро мебинед, номери апаи шоира ҳай ҳама вақт кор мекунад номерош ёки дар номерош ёки дар фаса. Масалан ман реклама мекунам, беҳад одам чо зангиш мезана, баъз бо гашта ман занг мезана, ака номерош кор накунад, номерош мебард не. Як бор занг даки ҷавоб надод, дар WhatsApp навис ки ман мехоҳам кор кунам, мана масалан чӣ хела кор дар хона через интернет ба телефон кори интернети мегӯяд. Нами чӣ мегам ин барда мебуре хулоса маълумоти хушрӯ хӯчи ин барда мебуре ҳам суратошо мебуре яъни через интернет савдо мекунӣ, савдо клиент мебарӣ, ту одам мебарӣ оли ки ту даҷо боз зиёд мешавад. ҳамин хитиза апа илтимос кард, ман гуфтам майли хама я реклама мекунам та ин сурато ки дар бари ман омадаи седем барда дид мебинем ҳамин сурато мақсад ҳамин коро ҳамин хеле корои ки фаберлик меган фаберлик сумшам бениҳоят суми хубай меганам бо ака матоот кор накардам ҳаму бародаро мақсад апое ки мара чанд кас муроҷиат карданд хай гуфтам майли ё мекунем. Ана ба як чиз дига мегӯям дар пас барои чи дар ҳаминҷа видео кардам ина дидестем ки масалан номерои телефон ана ҳиҷома масалан ҳиҷомаро дидестем улица Новошенская 5 Путилкова город Химки дем. Бародарои азиз, мо дар инҷа масалан тоҷикон ҳиҷомаро кушодем. Касое ки ҳиҷома кардан мехоҳед дар анами номеро занг мезанед, дар номеро экран занг назанед ки ҳиҷома дар кор аст. Анами номеро барои ҳиҷома аки номеро ки дар поёни экрани ман мебинед ин номеро барои ҷои кор аст. Кадом ки ҷои кор дар кор масалан дар хона шиштагӣ ман медонам бисёр ҳастанд ки семьявӣ оилаи дар Подмосква шиштагӣ масалан дар хона ҳастанд ёки дар ҷо метавонем марҳамат бародарои азиз. Худованд ҳамата қувват дад ки моҳи шарифи Рамазона ба тинҷӣ ба саломатӣ бизгаронем. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу.